омӯзгорону донишҷӯён ва кормандони донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон низ рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва 31-солагии иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистонро таҷлил намуданд. Дар чорабинӣ гуфта шуд ки иҷлосияи 16-уми тақдирсози Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳаёти халқи тоҷик мақому манзалати волоро соҳиб аст. Дар иртибот ба ин мардуми шарифи Тоҷикистон бо арҷгузорӣ ба оини давлатдорӣ ва садоқат ба пешвои миллат ин ҷашнҳои фархундаро бо рӯҳияи баланди ватанпарварӣ таҷлил менамоянд. Таҷлили рӯзи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои миллати фарҳангии тоҷик дар таърихи навин аҳамияти беандоза муҳим дорад. таъкид гардид ки хизматҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар барқарорсозии сулҳу субот, беҳсозии сатҳи некуаҳолии мардум, баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ ва расидан ба истиқлолияти энергетикӣ бузург мебошад. мояи хушҳолист ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди илм таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. инҷост ки бо мақсади боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ, инчунин барои тавсеяи тафаккури техникии насли наврас солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон гардид. ин беҳтарин иқдом дар таҳкими илмҳои дақиқ буда, доир ба дурнамои рушди илм, маориф, беҳтар намудани омӯзиши илмҳои табиӣ ва риёзиву дақиқ, ташаккул додани тафаккури техникӣ байни ҷавонону наврасони мамлакат, вусъат бахшидан ба навоварию ихтироъкорӣ байни донишҷӯёни болояқад ва баланд намудани сатҳу сифати тарбияи кадрҳои илмӣ, хусусан барои илмҳои дақиқ равона шудааст. дар идома ҷавонон иброз доштанд ки имрӯз онҳо насли хушбахту саодатманд, пайравони асилу ҳамешагии пешвои миллат буда, барои ҳифзи якпорчагӣ ва таҳкиму пойдории истиқлолияти давлатӣ, ободиву озодии Тоҷикистон бо тамоми ҳастиву тавоноӣ саъю талош меварзанд.